саломи маро бипазиред дӯстони хубам. соат ба вақти Прагада ва ба вақти Москав 12 ва душанбе бошад 14 аст. дар соате ки ҳама рӯза ман Шаълои Гулхоҷа талош мекунам бароятон хабарҳои тозаи Тоҷикистону ҷаҳонро бирасонам ва умедворам ки то охири суҳбат моро ҳамроҳӣ мекунед ва албатта сипос мегӯям ки пайваста тамошобини барномаҳои радиои Озодӣ ҳастед. Президенти Тоҷикистон имрӯз қарори зиёд кардани идрорпулӣ ва ё худ стипендияи донишҷӯёни муассисаҳои олӣ ва миёнаи касбиро имзо кард. Ба ҳамин тартиб аз 1 сентябри соли ҷорӣ андозаи идрорпулии донишҷӯён, магистру аспирант ва докторантҳо дар кишвар боло бурда мешавад. Ба ҳукумати Тоҷикистон дастур дода шудааст ки тамоми чораҳои лозима барои амалӣ шудани қарори мазкур андешида шавад. Феълан донишҷӯёни аълохони донишгоҳҳои Тоҷикистон 239 сомонӣ, муҳассилини пешқадам 173 сомонӣ ва онҳое ки бо баҳои 3 таҳсил мекунанд 64 сомонӣ идрорпулӣ мегиранд. Идрорпулии афроде ки дар аспирантура мехонанд 564 сомонӣ буда, ҳаҷми стипендияи президентӣ ба 942 сомонӣ баробар мебошад. раиси вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон дар мулоқот бо рӯзноманигорон аз сокинони вилоят барои маҳдудияти интиқоли барқ бахшиш пурсид. Навори узрхоҳии Ёдгор Файзов дар саҳифаи расмии маъмурияти вилоят дар шабакаи фейсбук нашр шудааст. Ёдгор Файзов мегӯяд: ман аз сокинони вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон барои он ки натавонистам мардуми деҳаро дар зимистон бо барқ таъмин кунам маъзарат мехоҳам. Ин вазъ ба мо нишон дод ки дар ин соҳа ҳанӯз мушкилот ва камбудиҳои зиёд вуҷуд дорад, афзуд ӯ. раиси вилоят дар ин робита дар бораи 3 нақшаи бузург ҳарф зад. Ба гуфтаи ӯ аз соли 2021 то 2023 дар вилоят бунёди 19 нирӯгоҳи офтобӣ ва пайваст кардани шабакаи Помир энержӣ ба шабакаи ягонаи миллӣ дар мадди назар аст. Ёдгор Файзов ноҳияи Дарвоз ва Ванҷро мисол овард ки бинобар пайваст будан ба шабакаи энергетикии миллӣ ягон соат бебарқ намонданд. ҳамчунин сохтмони нирӯгоҳи Себзор дар нақша аст ки ба гуфтаи мақомдор имкон медиҳад мардум таи 2 ё 3 сол пурра бо барқ таъмин бошанд. сардии ҳаво ва яхбастани дарёи Ғунду 5 дар зимистони имсола боиси ба вуҷуд омадани мушкилоти таъмини барқ дар вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон шуд, дар ҳоле ки ин вилоят танҳо минтақаи Тоҷикистон аст ки барқкушӣ дар ин ҷо дар қиёс ба қаламравҳои дигари кишвар камтар рӯй медиҳад. дар Талиати ба ҳангоми сӯхтори амбор як кӯдаки 2 сола аз хонаводаи муҳоҷирони кории Тоҷикистон ба ҳалокат расидааст. бино ба маълумоти хадамоти матбуоти шуъбаи назорати вилояти Самара, волидайни ин писарбача низ дар оташсӯзӣ осеб дидаву дар беморхона бистарӣ шуданд. доситонӣ мегӯяд ки сӯхтор шаби 24 феврал ба амал омадааст. тибқи фарзияи пешакӣ ба ин фалокат риоя накардани қоидаи истифодаи дастгоҳи гармидиҳӣ сабаб шудааст. дар ҳуҷраи оташ гирифта як оилаи тоҷик бо 3 фарзандаш зиндагӣ мекард. падари хонавода 2 кӯдакашро аз оташ наҷот дода барои берун баровардани тифли 2 солааш талош мекунад. зану шавҳар ва кӯдакро ба беморхона интиқол медиҳанд. пас он пизишкон аз фавти кӯдак хабар доданд. тафтишот маълум кардааст ки амбор бо ҷалби муҳоҷирон барои фаъолияти тиҷоратӣ истифода мешудааст. оилаи зарардида тибқи патент дар Русия кор мекардааст. вобаста ба ҳодисаи мазкур парвандаи ҷиноӣ боз гардида тафтишоти пешакӣ идома дорад. гурӯҳи аз шаҳрвандони Тоҷикистон ки солҳо боз дар зиндонҳои Узбекистон адои ҷазо мекунанд, аз мақомоти ду кишвар хостанд ба бозбинии парвандаи онҳо ва озодиашон мусоидат кунанд. ин маҳбусон иддао доранд ки дар замони раҳбарии президенти собиқи Узбекистон Ислом Каримов бо айбномаи ҷосусӣ ба солҳои тӯлонии зиндон маҳкум шуданд ва сардии равобити байни ду кишвар ба ин ҳукумот таъсир дошт. дар намояндагии Тоҷикистон дар Узбекистон гуфтанд, аз муроҷиати маҳбусони тоҷик огоҳ мебошанд ва барояшон машваратҳои заруриро ироа карданд. ин маҳбусон аз азобу шиканҷаи худ дар солҳои аввали зиндон нақл карда мегӯянд, ҳатто ҳақ надоштанд ба тоҷикӣ суҳбат кунанд. барои ин онҳо зери мушту лағат қарор гирифта бархе дар ин муҳит то андозаи забони модарии худро гум карданд. ҳомиёни ҳуқуқ мегӯянд, бо вуҷуди нармӣ дар муносибати ин ду кишвар ҳанӯз мушкили маҳбусони хориҷӣ дар Узбекистон ки замони раҳбарии Ислом Каримов ба зиндон андохта шуданд комилан ҳал ношуда боқӣ мондааст. боздошти шаҳрвандони Тоҷикистон дар Узбекистон ки ба гуфтаи бозам онҳо дар замони раҳбарии Ислом Каримов рух додааст, ҳоло маҳбусони тоҷик умедворанд ки метавонанд аз рӯи муроҷиат ба раҳбарони ҳарду кишвар ки муносибати ҳасана бо ҳамдигарро як стратегияи муҳими сиёсати хориҷиашон хонданд, ба ҳақиқат даст ёбанд.
و قبل از اون که به خبرهای دیگر گذارم بینندگان عزیز، میدونم که بیشتری سوالای شما چون همه روزه وابسته به راه و پروازها از تاجیکستان به روسیه و برعکس است. در این زمینه خبری توضیحی نداریم متاسفانه تا همین لحظه هم. تا هنوز مرزها بسته باقی میمونند، پروازهای مقرری برقرار نشدند، هیچ ناوگانی در این رابطه نیست و اگر شد حتما در جریان روز و روزهای بعدیش به شما خواهیم گفت. президенти амрико ҷо байден манъи муваққатии номзадҳои грин корт ва ё зисти доимӣ дар амрикоро лағв кард. ин фармонро соли гузашта он замон президенти амрико Дональд Трамп имзо карда буд. ба қавли Трамп, дар шароити бекорӣ марбут бо пандемияи коронавирус коргарони амрикоӣ ба ҳимоят эҳтиёҷ доранд. дар шакли ибтидоӣ фармони президенти собиқи амрико мебоист охири соли 2020 побарҷо бошад, вале дар ҳафтаи охири раёсати ҷумҳурияш Трамп фармон дод ки то охири моҳи марти соли 2021 вуруди номзадҳои грин корт дароз карда шавад. вакилони муҳоҷират мегӯянд тақдими визаҳои муҳоҷират бо ҳамин фармон мутаваққиф шуда буд. бар пояи қонунҳои амрикоӣ муҳоҷир замоне аҳли оила ва фарзандони то 21 солаашро ба амрико оварда метавонад ки онҳо низ визаи муҳоҷиратӣ дошта бошанд. бар пояи фармони Трамп ҳазорҳо нафаре ки дар натиҷаи қуръакашии лотарея ба гирифтани грин корт сазовор шуданд то кунун натавонистанд вориди амрико шаванд. рӯзи 24 феврал Байден бо лағви фармони Трамп гуфт бастани рӯи муҳоҷирони қонунӣ ба манфиати амрико хидмат намекунад. ҳукумати Олмон лоиҳаи ҳузури низомии ин кишвар дар Афғонистонро то ибтидои соли оянда тамдид кард. ҳамин тариқ нирӯҳои Олмон то 31 январи соли 2022 дар Афғонистон боқӣ хоҳанд монд. 1100 афсари сарбози олмонии мустақар дар Афғонистон дар чорчӯби нирӯҳои паймони НАТО ифои вазифа намуда дуввумин воҳиди бузурги хориҷӣ ба ҳисоб мераванд. беш аз Олмон танҳо амрико аст ки 2500 афсару сарбозашро дар Афғонистон мустақар намудааст. ҷо ёдоварист ки ваколати кунунии ҳузури сарбозони Олмон дар Афғонистон то охири моҳи марти соли ҷорӣ ба поён мерасад. лоиҳаро ки ҳукумат рӯзи чоршанбе тасдиқ кард, палатаи поёнии парламенти Олмон Бутинстаг баррасӣ хоҳад кард. амрико тибқи созиш бо Толибон ки моҳи феврали соли гузашта дар Қатар ба имзо расида буд, мебоист то 1 майи соли равон тарки Афғонистон мекарданд, вале маъмурияти президент Ҷо Байден тарҳи мазкурро мавриди баррасӣ қарор додааст. ба қавли вазири корҳои хориҷии Олмон, беруншавии нирӯҳои байналмилалӣ аз Афғонистон бояд ба пешрафт дар музокироти сулҳи ҳукумати Афғонистон ва Толибон марбут бошад. бармегардам ба хабарҳои Тоҷикистон. вазорати умури дохилии Тоҷикистон аз боздошти як сокини шаҳри Душанбе хабар медиҳад. ба қавли манба, Зоирҷон Абдурасулови 23 сола дар куштори Сомон Ҷобиров, сокини 28 солаи ноҳияи Рӯдаки гумонбар мешавад. ӯ аз ҷавони кушташуда 90 000 сомонӣ қарздор будааст. вазорат мегӯяд Ҷобиров 17 феврал ба хотири бозпас гирифтани маблағи худ ба манзили истиқоматии Абдурасулов омадааст. дар пайи муноқиша Абдурасулов дар ҳолати ғазаб як маротиба ба қафаси синаи Ҷобиров курд мезанад ки дар натиҷа номбурда дар ҷои ҳодиса ба ҳалокат мерасад. ҳоло Абдурасулов дар ҳабси пешакӣ аст. назари ӯ дар нисбати иттиҳомоташ дастрас нест. ҳамон гуна ки ба назар мерасад, дар ин авохир ҷиноятҳои марбут ба истифодаи курд ба маротиб бештар шудааст. мақомоти милитсияи пойтахт дар доираи амалиёти махсус зери унвони курд як сокини 26 солаи ноҳияи Рӯдакиро дастгир намудааст. Али Акбар Эмомов ба фурӯши силоҳи сард машғул будааст. раёсати корҳои дохилӣ мегӯяд, аз фурӯшгоҳи ӯ 30 адад курд дарёфт ва мусодира гардидааст. Эмомов иқрор шудааст ки аксарияти муштарионаш ноболиғон буда, худи ӯ барои ба даст овардани даромад ин нави силоҳи сардро савдо мекунад. ба қавли манба, ноболиғону ҷавонон курдро бо мақсади бо худ нигоҳ доштан ва тарс додани рақибонашон мехаранд. додгоҳ Эмомовро ба 5 шабонарӯзи ҳабси маъмурӣ маҳкум намудааст. ва хабаргузори Авеста менависад ки тӯли 10 рӯзи ахир дар Тоҷикистон нархи гази моеъ тақрибан 14% зиёд шуда аз 4 сомонӣ ба 4.5 сомонӣ барои ҳар як литри ин маводи суғд расидааст. бо вуҷуди болоравии нарх дар кишвар камбуди гази моеъ мушоҳида намешавад. ҳудуди 60% нақлиёт дар Тоҷикистон аз ҳамин маводи суғд истифода мебаранд. хотирнишон мекунем ки ҷаиши чашмраси нархи ин нави сӯзишворӣ моҳи июли соли гузашта сабт шуда буд ки 65%-ро ташкил дод.
он замон арзиши гази моеъ аз 2.5 сомонӣ то 4 сомонӣ барои 1 литр боло рафт. طبق маълумоти хадамоти гумруки Тоҷикистон, соли гузашта беш аз 420 000 тонна гази моеъ ба кишвар ворид карда шудааст. хуб ба ҳисоби миёна арзиши ҳар як тонна ба $422 баробар будааст. воридоти ин нави сӯзишворӣ асосан аз Қазоқистон тавассути 15 ширкат ба Тоҷикистон сурат мегирад. бинандагони азиз, ҳоло барои шумо дар бораи қурби асъори хориҷӣ маълумот медиҳам. бонки миллӣ нархи $1 имрӯз 11 сомониву 30 дирам ва 1 евроро 13 сомониву 71 дирам таъин кардааст. имрӯз 25 феврал рубли русӣ ба таври чашмрас баланд рафтааст. 1000 рубли русӣ 155 сомониву 30 дирам нархгузорӣ шудааст, ки нисбати рӯзи гузашта 2 сомониву 50 дирам бештар мебошад. хуб, ба сипос мегӯям, ки то охири суҳбат моро тамошо кардед. дӯстони азиз, талош кардам хабарҳои Тоҷикистону ҷаҳонро барои шумо бигӯям. хабарҳои бештар аз инро дар барномаи хабарӣ мунтазир бошед. 3 соат пас дар ҳамин ҷо дар пахши мустақим. худро эҳтиёт кунед ва барори кор азизон.